салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадед ба канали нави мо. Умедворам ки нағз ҳастен, сеҳат саломат ҳастен, тансиҳат ҳастен. Хеле шуд ки пурс накардам шумо. Ман ҳозир ва навай хони хушомадам. Рости гапам хел офтоб, ман умуман надидистам ки телефон чиқел камера кардисте. Ман вай рафтис, ман ҳозир навай хони хушомадам биромадам ва остановка рафтистам ки автобусда шинам тарафҳои Победа мерам. Камтар кор дорам. Ой, баъд хона мерам. Агар ки кором ҳал шаванд ҳамаш нағз. Анам хеле тамошобинони гиромӣ. Берун ҳаво шамолаки хушрӯ салқин. Ана автобус унҷода ози автобуси хел мегардад. Успед кунам ман карданда. Омада истодам ки гузашт автобуса. Ҳам қадасма бардоштам ман кардам, наистод. Инҷа донишгоҳи шаҳри Чкаловск. Тез равам успед кунам автобусда. Ман ай автобус фуромадам. Ман ҷо территорияи Победа. Инҷа хонаи холамшон ҳаста. Ин территорияда барои ҳамин ман камтар кор доштам омадам. Ҳамани хел ина домошкӯ. Чӣ ғалтида инҷа сиёвуш худаш мама хӯрдестаём. Ам бамаза будай. Бамаза будай. Ҳа, сиёвуш? Да. Не, акнона нарасин, авқати худтон нарасин ма. Пеш шинин, пеш. Гирад кани, гирад. Ҳама ҷуша неки рашву кадиштаём. Ҳама ҷуша киха кадистаи сиёвушака. Агар ягон хӯроки ҳам хел сахт бошад, макарон ҳам хеле чиза бошад, агар картошкаҳо мемонам ша пешада худаш мехӯрад. Чӣ хеле кози дидистин? Инҷа тарбуз вай сиёвуша дидед? Тарбуза чӣ хел хурда. Айниша инҷида парштай. Ина бинан чӣ хел хурда сиёвуш тарбуза. Just Нилуфар телевизор кати хоп. Нилуфар хопай. Помоша. Нағалти. Тамошобинони гиромӣ, рӯзи дигар мо хони момошда шиштаем. Сиёвуш инҷа хулиганӣ кадистаем. Ман хонаҳо камтар палисоз кардам, полоша тоза кардам ва хомшӯрбо андохтам. Инҷа хомшӯрбо. Нав картошкаша андохтам, барои ҳамин айҷӯш монда камтар. Аз ин як тараф хел карда мемонам. Ин ҷӯшида меистад. Берун имрӯз ам хел офтоб, ҳаво беҳад гарм. Дирӯз ман хонаҳои уборка кардам. Бо очам телефон кардан ки биё, гуфта каме кор доштан. Бо хеста омадам инҷа. Насиби имрӯз бо кӯдакокатӣ мерем хона. Имрӯз бозор, шанбе бозор рафтагӣ ҳастанд. Барои ҳамин дина фарёд кардан ки биёин шафтолиҳо тамом, вай дарахт себам хел себош хушрӯ. Лекин кӯдако дуромада себоя медӯзанд. Амахел яке шавад имрӯз рафта себоя чинем камтар. Себош беҳад хушрӯҳанд ва ҳам бамаза ҳастанд, ширин ҳастанд. Қафо сиёвуш. Мана сиёвуш мо хона омадем аллакай.
хонада ҳеҷ кор нест. ҳозир ман кӯдакҳои сарашонам мешум. Сиёвуша бинан ин тарбуз хӯрда пеши кирташа бинан чӣ хел расво. Сиёвуш Нилфар унҷода бемаддор температура кард камтар. Дору додамша ам хел хобай. Берун ҳаво хушрӯ. Ам хел бегоҳӣ рӯз шудаги аллакай. Берунда кӯдакҳо бозӣ кардистанд. Инҷа бина Сиёвуш чӣ кор кардак? Ҳа Сиёвуш? Шумо хулиган? Нилуфар температура нест дига? Точно? Не хайра дига нағз. Нешт камтар температура карда тамом. Доруш дода. Беманӣ нашавад ҷа. Ман ин киртачаш хела шуд ки ина духтаги бисёриҳо да ҳамин кирта маъқулай. Чӣ хел хушрӯ, чӣ хел палочкаҳо хонаи момошда монд. Ҳозир момоша телефон мекунем, мегӯем ки палочкаҳои биёрӣ, на? Вай худтон харидем. Ай, ана Сиёвуша бина. Сиёвуш ғалти деста. Ай, дастам дар кард. Апаша накади ку?